Алейкум, бардор, нархора хушрак бифаҳмем, бардор. Чорташа, чорта, чорта мегум, мепартом, бардор, бифаҳмем нархора, бидоне ки чӣ хеле магазин якасмон. Плюс бо ҳамиш хуба ки телефонои кӯна дорем, болои шумо мете телефонои нав мегиред, меред. iPhone 15 Pro Max Таиланд, бардор, якумаш 1,5 ҳазор сомон, 25 шаҳр дар вилояти Хатлон доставка бепул. iPhone 15 Pro Max 1,5 ҳазор сомон, Таиланд ай. Ина Redmi Note 13 Pro Plus ай, 5G ай. Redmi Note 13 Pro Plus 5G 3900 сомон. Ина Redmi Note 13 Pro ай, 2600 сомон. Redmi Note 13 Pro 2600 сомон. Ина Honor X9A 2800 сомон. Redmi Note 13 ай, 2200 сомон. Ҳай, Note 13 Pro нарша гуфтум тон, бардор, ина нигоҳ кунед. Любой телефоно ҳаст Қарғанда, магазини Акай Сапон. На любой модел телефонро дора, бо плюс телефони кӯнатона мегира, болош сумета. Хубиш дамия ки 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставка бепула, бардоро. Хубиш дамия 25 шаҳр нави вилояти Хатлон ҳамин нархҳо доставкаш бепула, бардоро. Марҳама, ина тамошо кунед, ина марҳама, iPhone 15 Pro Max Таиланд. Бо хубиш дамия ки айди дабғилта даст навиш мекунӣ, оригинал айди дабғилта ҳуй намешавад дига. Ина, бардоро, марҳама, любой хе телефоно аст. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Ина любой модели телефонро дорем, бардоро, марҳама.